Ассалому алайкум. Салом алайкум. Назир ака, тинҷӣ? Раҳмат мешид. Мо омадем ака. Қабули раиса гуфте ку биё. Раис нест. Рӯзи шанбе. Бо шумо омадед? Гуфтед ки рӯзи шанбе биё. Раис нест. Раис хориҷа ба рӯзи шанбе мешавад. Э ака, охи сеюм шанбе. Ман ҳар шанбе омад шудам як бор як ман нафаҳмид раи дароз ака ин ҳама ҳуҷҷату фақат даромадан дар кор нишон додан дар кор инам чиз дар кор ака барои ман не. Ман гуфтам ки рӯзи шанбе. Ака, ақаллан ҳам рақамҳои телефонтонро тед, ман занг занам, агар раис бошад ба биём. Телефон нест, рӯзи шанбе биед. Раис хориҷи ба. Шанбе? Шанбе. Шанбе меомадагӣ? Шанбе меомадагӣ биед. Соат чанд? Рӯзи шанбе биед. Куҷо ба шумо, ако? Раис нестам, раис хориҷа ба. Хориҷа ба рафтагӣ? Шумо рӯзи шанбе гуфтед, рӯзи шанбе омадем назди раис. Нестам, раис хориҷа ба рафтагӣ, рӯзи шанбе мешавам. Бародар, ман инҷа мо охи бозӣ кара нагаштем, ин кор аст, ман бояд ина имзо кара гирам раис. Шанбе дигар биед. Не биёди шанбе ганиқ? Шанбе биед. Ма хуб, саломат бошед. Салому алайкум. Салому алайкум. Назир ака, тинҷӣ? Ина рӯзи шанбе биё гуфтӣ омадем ака. Раиса гап зани қабул кунам. Боз шумо омадед? Ман. Раис омадагӣ. Раис омадагӣ, лекин меҳмонҳои хориҷа хати банд ҳастанд камтар. Вай камтар холитар шаванд агар, шумо қабул мекунанд. Интизор шавам ака, чӣ кор кунам? Хай бинед да, хоҳед интизор шавед. Хоҳед шанбе омода истед, саҳартар, барвақттар биед. Чӣ хел ака хоҳед? Шумо фаҳмед, қариб ду дуюним омада, ман шинам, ман равам, чӣ кор кунам? Бо вақт, ин вақти ҳуҷҷатҳо мегузарад ака. Шумо фикр кунед, аллакай ҳуҷҷатам хела. Як хулоса омадам. Омадагӣ. Хоҳед интизор шавед. Хоҳам интизор шавам, хоҳам равам. Хоҳед интизор шавед, хоҳед равед. Ба кай биёям бо? Шанбе биед. Шанбе? Шанбе биед. Аниқ ака? Аниқ шанбе биед. Шанбе, а? Шанбе. Аниқ. Аниқ. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Нағзи тинҷӣ апа, шумо нағзи созед. Ассалому алайкум. Апа, бо шумо омадед? Ҳа, пеш раис омадам. Раис ҳамин ҷо ба ӯ? Вай меҳмонҳои хориҷӣ хати камтар банд ҳастанд. Чӣ хел? Камтар меҳмонҳо хати. Мо чанд бор шуд омад содем? Не, ҳамин ҷо омадагӣ раис. Вай хориҷа будан, аз хориҷа омадану фақат меҳмонҳои хориҷӣ камтар банд ҳастанд. Баъд моя қабул намекунанд. Не, чаро? Шанбе омадам ҳамин хел. Чаро қабул мекунанд? Вай ҳама меҳмонҳо хати камтар банд ҳастанд. Корашонро тинч кунанд камтар. Шумо қабул мекунанд, шумо зиқ нашавед. Майлаш, майлаш. Мо мунтазир мешем. Майлаш, майлаш. Салому алайкум. Салому алайкум. Ака, ман номнавис карда будед. Раис нест. Ҳа? Раис нест. Салому алайкум. Чӣ шумо нағзи тинҷӣ? Чӣ хел апаҷон? Се чор моҳ шудам меберам, мебинам, шумо мебинам. Ака шумо нағзи тинҷӣ? Шумо чанд чор моҳ? Мо панҷ моҳ шудам. Ман чор моҳ шуд. Чор моҳи дароз ман меравам мебинам. Шумо қабул намекунед? Як илош ёфтан гирифтем намешавад. Ман агар дар моҳои пеш омадум, фақат ҳамин мегуфт ки раис дар хориҷа, дар хориҷа. Ҳозир моҳи охир дар мебинам. Ёфтам. Ягон фикр дар саратон омад. Намасте. Каба ҷаба. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому алайкум, салом. Мистер. I'm Amir. I'm Amir. Okay, okay, okay. Марҳамат дара. Хуш аст. Please, please, please. Please. Намасте. Намасте. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бифармоед, бифармоед. Бифармоед. Хуб ҳастед? Раис? Раис, раис. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, раис ака. О, шумоён ку? Хайрият, шинохтед, раис? Раис бобо, мо 27 шанбе шуд, ки меравем, мебием, меравем, мебием, меравем, мебием. Ҳеҷ не ки шумо моро қабул кунед. Ана барои ҳамин фаҳмидем, ки рӯзи ҷумъа рӯзи қабули хориҷиҳо, худамонро хориҷӣ кардам, барои шумо даромадем. А, раис? Шумо камтар саросимӣ кардед. Ман шуморо пагоҳ рӯзи шанбе қабул карда мекунам.